бинандаҳои азиз бароятон салом арз мекунем. Даст задан ба кор амалҳои ғайриқонунӣ ва ҳар гуна зуҳуроти номатлуб аз пешаи ашхоси ҷинояткор ба ҳисоб рафта, бо мақсади пешгирӣ ва мубориза бо он кормандони мақомоти корҳои дохилӣ дар сафи пеши мубориза қарор мегиранд. намоиши ахбори вазорати корҳои дохилӣ ин лаҳза шаҳри якчанд ҷиноятеро ки дар рӯзҳои охир ошкору мавриди тафтиши кормандони милитсия қарор гирифтааст, бароятон пешкаш мегардонад. ин лаҳза мутаваҷҷеҳ бошед ба сархати хабарҳо. фоҷиа дар заминаи муноқишаи оилавӣ, куштори хоҳар аз ҷониби бародар дар шаҳри Панҷакейн. баҳс барои маблағи қарзӣ ба ҷинояти одамкушӣ фарҷом ёфт. гумонбари ҷиноятҳои махсусан вазнин пас аз 23 сол боздошт гардид. Олӯ киша мебурем, автоматора мегирифтем, мерафтем, рафтем дута парондан, бо овардем инҷа, автоматора мондем, ҳар кас ба хона гузашт. нафаре ки даст ба несу нобуд кардани амволи ғайр зад ба даст афтод. шарҳин ва дигар хабару гузоришҳои ҷиноятӣ дар нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ.